маҷмӯи ҳаёти зиндагӣ як нафас аст. ин як нафасам барои як ҳамнафас аст. бо ҳамнафасе як нафасе гар шинӣ, маҷмӯи ҳаёти зиндагӣ як нафас аст. дуруд дӯстони азиз, илоҳим дар зиндагӣ чашми намро набинед. зиндагиятон ҳамеша беғам бошад. хандаи кӯдакон дар хонадонатон ҳамеша ҳувайдо гардад. рости дар доираи як масъала мехоҳам ҳамроҳи шумо гап занам. чанд рӯз шуд дар ватсап ва рақами телефонии ман такрор ба такрор чандин модарҳо, чандин падару додарҳову хоҳарҳо менависанду занг мезананд оиди як масъала. ин масъала кадом аст? келини хондагӣ. яъне шикоят мекунанд дар хонадони худ келин овардан, келиншон хондагӣ ҳасту кадом ҳолате мешавад гапи онҳоро гӯш намекунад, бартарӣ дар худаш мегузорад. дуруст аст, одами хондагӣ бояд бартарӣ дошта бошад. бартарӣ ба чӣ? Бартарӣ ба ақл бояд дошта бошад, на ин ки ба дигарҳо фишор биёрад. ин фикри ман аст. шояд шумо дигар фикр дошта бошед, лекин ман фикр мекунам ки келини хондагӣ бартарӣ дошта бошад то оне ки дар оила чанд нафари нохонда бошад аз ҳамон буҳрон беруншон орад, на ки боиси ба вуҷуд овардани нофаҳмогиву ҳар гуна хатоҳо бошад. ман ҳамин хел фикр мекунам. хулоса ан ҳамин келини хондагӣ мегӯд рӯз надорем аз дасти ина, бартарӣ мегузорад. фақат ман мехоҳам фаҳмам ки дар ҳудуди Тоҷикистон чанд нафаре ки маро гӯш мекунад аз ҳамин хел ҳодисаҳо бохабар ҳастанд ё нестанд. агар ки шумо низ ба ҳамин ҳодисаҳо рӯбарӯ ҳастед ё дар бораи ҳамин ҳодисаҳо маълумот доред, хоҳиш мекунам ки ман рақами ватсапа мегузорам, рақами админа ватсапа мегузорам, дар ҳамон нависед ё дар ҳамон рақам занг занед. ман ҳатман ҳаракат мекунам ки шуморо худам гӯш кунам. ба ин хотир аз шумо хоҳиш мекунам ки агар ҳамин мушкилот қати рӯбарӯ ҳастеду дар ҳамин бораи ягон чизе медонед, хоҳиш мекунам ки занг занед, то ки мо дурусттар фаҳмем ки дар ҷумҳурии мо ҳамин хел ҳодисаҳо бисёр ҳастанд ё нестанд. аз ин хотир ман тасмим гирифтагӣ ҳастам ки як чизаке бикунам ки барои тарбиявӣ, барои вайрон нашудани оилаҳо бошад, барои пош нахӯрдани оилаҳо бошад. ҳаракат мекунам ки дар доираи фикри шумову пешниҳодҳои шумо дар ҳамин масъала як чизи тарбиявӣ пешниҳод кунам, як кинои тарбиявӣ пешниҳод кунам ки мумкин 20 дақиқа бошад, 25 дақиқа бошад, кам бошад, зиёд бошад, ки боиси пароканда шудани оилаҳо нагардад. мақсад аз ин кора кардани ман чи аст? мехоҳам ки эҳтироми ҳамдигар дар зиндагӣ ба ҳамдигар расад. аз он ҷумла ҳамон нафари келинҳои хондагӣ эҳтироми волидайни шавҳарашонро ба ҷо биёранд. ҳамон келинҳои хондагӣ дар ҳамон оила як чароғе шаванд ки рӯшноияшон ба ҳами ҳамонҷа фоида диҳад, на ин ки зарар диҳад. ба ҳамин хотир мехоҳам ки шумо низ дар ҳамин бора ба ман кӯмак кунед то бидонам ки ҳамин масъалаҳо зиёд ҳастай, кам ҳастай. вобаста аз рафти фикри шумо ман метавонам ки ягон чизе барои шумо пешниҳод кунам. ба ин хотир хоҳиш мекунам ки дар ҳамин масъала бетараф набошед, маро дастгирӣ кунед, фикри худатонро нависед, дар комментарий ҳам менависед, дар ватсап ҳам менависед, дар телефон ҳам занг мезанед. марҳамат. дар ин ҷо боз як чизи дигар ҳаста ки
номи ягон нафар намеравад дар ин ҷо. аз номи ягон нафарам намешавад. мо дар шакли умум чизро тартиб медиҳем. ман низ шоҳиди ҳамин ҳодисаҳо ҳастам. пеш аз ҳама ман худам медонам ки ҳамин ҳодисаҳо вуҷуд дорад. локин медонам ки фаҳмам ки мехоҳам фаҳмам ки шумо низ ба ҳамин ҳодисаҳо рӯбарӯ ҳастед. худованд нигаҳбонтон бошад. дар паноҳи эзиди пок бошед.